имрӯзҳо дар робита ба авҷ гирифтани сироядробии шаҳрвандони кишварҳои ҷаҳон ба намуди нави коронавирус COVID-19 бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Роғун ва маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологӣ аз тарафи гурӯҳҳои дезинфексионӣ дар муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистонҳо, биноҳои маишию маъмурӣ ва тамоми ташкилоту муассисаҳои шаҳр корҳои безараргардонӣ доир шуда, ин иқдом дар деҳот ва дигар субъектҳои хоҷагидории шаҳр идома дорад. имрӯзо ки мебинем ки дар тамоми ташкилоти масъул аз тарафи маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Роғун чорабинои безараргардонӣ ва пешгирикунандаи бемории коронавирус гузаронида шудааст. Инчунин дар муассисаҳои тандурустӣ захираҳои ниқоб, маҳаллҳои антисептикӣ, формаҳои яккаратаи либосҳои махсус барои бемории коронавирус ба қадри зарурӣ таъмин карда шудааст. Инчунин дар маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Роғун айнан ҳамин хел таъминот карда шудааст. Либосҳои махсус, ниқобҳо, маҳаллҳои антисептикӣ, бахилҳо, халатҳо ба қадри зарурӣ ҳаст, таъмин аст. гурӯҳҳои дезинфексионӣ бо истифода аз захираҳои мавҷудаи зидди вирусӣ дар шабакаҳои барқии шаҳр, меҳмонхонаву осоишгоҳҳои маъруф ва муассисаҳои маориф чунин корҳоро ба роҳ мондаанд. чорабиниҳои манфиатнок ба хотири пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии сироядробии коронавирус дар асоси дастуру супоришҳои ситоти ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии сирояти мазкур дар шаҳри Роғун тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар як қатор ташкилоти маъсул дар асоси қарор раиси шаҳри Роғун ситоти дуомилкунанда ки дар як ҳафтаи маротиба гузаронида мешавад, тамоми ташкилотҳои мақомотҳои марбута ки дар оиди дахл доранд ҷалб карда шудааст, гузаронида мешавад ва аз тарафи раиси ситод дастури супоришҳои худро ҳар ҳафта ба шахсони масъул тамоми ташкилоти масъул дода мешавад. иҷроиш он ҳар ҳафта аз тарафи раиси ситод талаб карда мешавад. ҳамаи бандое ки мисол аз тарафи ситод дода мешавад ба давра аллакай иҷрои худро ёфтагиай. гурӯҳҳои дезинфексионӣ дар осоишгоҳи шоиста ки тақрибан беш аз 100 километр аз маркази шаҳр масофа қарор дошта дар шафати шоҳроҳ ҷойгир аст, бо истифода аз маҳлулҳои зиёди вирусӣ ва безараргардонӣ корҳои дезинфексиониро ба роҳ монданд. осоишгоҳи шоиста дорои шароити хосу муосири табобату истироҳатӣ буда, аллакай дар миқёси кишварҳои минтақа бо оби табобатӣ ва шароити шоистаи меҳмонпазироӣ машҳуру мақбул гаштааст. роҳбарияти бахши тандурустии шаҳр дар робита ба паҳншавии нави коронавирус COVID-19 дар кишварҳои олам ҷиҳати пешгирии он дар шаҳр маводу маҳсулоти пешгирикунандаро захира намуда, то имрӯз танҳо дар корхонаи воҳидии давлатии сароясати ободонӣ, кабзизоркунӣ ва хоҷагию манзилии коммуналии шаҳри Роғун миқдори зиёди маҳлули хлор ва ниқобу либосҳои махсус захира намудааст. ситоди шаҳрӣ бо ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии сирояти мазкур ҳамкориро ба роҳ монда, дар асоси дастуру нишонотҳои онҳо корҳои пешгирикунандаро идома медиҳанд. Эраҷ Ғоибов, Роғун, Ҷаҳонамо.